мақомоти милитсияи ноҳияи спитамен аз ошкориёбии дуздиҳои бисёр лаҳзаина хабар медиҳад. гумонбаршуда ғиёсҷон муминов сокини шаҳраки навка дар айни ҷӯшу хурӯши ҷавонӣ ба дуздӣ майл пайдо карда молу ашёи мардумро тасарруф менамояд, ки аз таъсири ин одати бад ҷои худро дар маҳбасхона дарёфт. кормандони хадамотҳои оперативии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи спитамен тавонистанд чеҳраи нафареро шинохта гардонанд, ки аз оғози соли равон ба дуздӣ майл пайдо карда рафта рафта ба ин шуғли беобрӯкунанда одат кардааст. шаҳрванд муминов ғиёсҷон қушмуродович соли таваллудаш 1989 истиқоматкунандаи шаҳраки навкати ноҳияи спитамен, ки дар силсила дуздиҳо гумонбар аст, чун ҷиноят содир намуд, сарнавишти худро доғдор сохт. молу ашёи рӯзгор, таҷҳизотҳои маишии техникӣ ва моли майдаи шохдор моликати сокинони шаҳраки навкат, ҷамоати деҳоти тағояк ва улҷабоев аз ҷониби гумонбаршуда дар шароитҳои гуногун дар манзилҳои иstiqоматӣ, чойхона ва ҳудуди заминҳои саҳроӣ бо роҳи пинҳонӣ тасарруф шудааст. газбалон ки телевизор буд. Телевизор анаqa омадам, телевизор anga istodagi буд, камера гирифтам, рафтам. зимни ҳаракатҳои тафтишоти 8 ҳолати дуздӣ, ки аз каҷрафтории гумонбаршуда муминов дарак медиҳад, тасдиқ шуда бошад ҳам, ба фарзияи кормандони оперативӣ боз якчанд далели дигари дуздӣ ҷой дорад, ки изи содиршавиаш ҳамонанд мебошад. Азим Мешбеков, сокини ҷамоати деҳоти тағояки ноҳияи спитамен, аз ҷабрдидагонест, ки моҳи январи соли равон 3 сар гӯсфандаш, ки арзиши он 5000 сомониро ташкил медиҳад, тасарруф шуда буд. аз сабабе ки дар хона меҳмон доштам, фарзандамро таъин кардам, ки гӯсфандонро маҳкам кунад. саҳарӣ хостам, ки гӯсфандонро сар диҳам. мебинам, ки аз 10 сар гӯсфанд 3 тояш нест. маъмурияти чойхонаи истиқлол воқеъ дар шаҳраки навкат низ оиди тасарруф шудани ашёи чойхона ба милитсия муроҷиат карда буд. чойхонаи мазкур 2 маротиба ҳадафи дуздӣ қарор гирифтааст. боздошт гардидани нафари ба ҷамъият зараррасон хавфи ӯро аз ҷомеа дур сохта бошад ҳам боиси таассуф он аст, ки боз як узви ҳамин ҷамъият роҳи хаторо интихоб намудааст. ба ҳамин монанд дар натиҷаи чорабинҳои оперативӣ ҷустуҷӯи милитсияи шаҳри Исфара шахсияти ҷавонзанеро ошкор намуд, ки дар дуздии 30 000 сомонӣ гумонбар аст. гумонбар шуда ҷавонзани 29 сола сокини ҷамоати деҳоти шаҳраки шаҳри Исфара тарики пинҳонӣ вориди хонаи ҳамсояи худ гашта ин миқдор маблағи пулиро тасарруф менамояд. кирдори ҷиноятӣ ошкор акнун ҷавонзани чапдастро зарур аст дар баробари беобрӯӣ назди қонун ҷавоб гӯяд. аз рӯи ҳодиса тибқи талаботи моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ дуздӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.